дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. тасвири таносуби аҳолӣ дар тоҷикистон. занон каманд. ҷаҳиши нархи сӯзишворӣ дар тоҷикистон. вазорат аз 20 рӯзи нақшаи даъват гуфт. минтақаи ақиб афтода маълум шуд. таъиноти кадрӣ дар идораҳои заминӣ суғд. ки ҷояшро бо ки иваз кард? дар метрои Москав барои кор донандаи забони тоҷикиро меҷӯянд. дар Британия коронавируси нав ва хатарнок бурӯз кард. шумораи аҳолии тоҷикистон то 1 октябри соли 2020 9 миллиону 661 ҳазору 600 нафарро ташкил дод. шумораи аҳолии ҷумҳурӣ нисбат ба рӯйхатгирии соли 2010 2 миллиону 97,1 ҳазор нафар ё худ 27,7% ва нисбат ба маълумотҳои шумораи аҳолӣ ба ҳолати 1 январи соли 2020 бошад 347,8 ҳазор нафар ё худ 3,7% аҳолӣ зиёд шудааст. бино ба иттилои агентии омор то 1 октябри соли 2020 аҳолии шаҳрро 2 миллиону 528,6 ҳазор ё худ 26,2% ва аҳолии деҳот 7 миллиону 133 ҳазор нафар ё худ 73,8%ро ташкил медиҳад. теъдоди мардҳо ба 4 миллиону 901 ҳазор ва занҳо 4 миллиону 760 ҳазор нафарро ташкил медиҳад. дар нуқтаҳои фурӯши чаканаи сӯзишворӣ дар шаҳру навоҳии тоҷикистон нархномаҳои ҷадид овезон шуданд, ки бар асоси онҳо қимати маводи сӯхт вобаста ба навъи он аз 20 то 70 дирам боло рафтааст. тибқи нархномаҳои ҷадиди нуқтаҳои чаканафурӯшӣ нархи бензини АИ-92 ба 10 сомонию 60 дирам, АИ-95 11 сомонӣ, сӯзишвории дизелӣ 10 сомонию 20 дирам ва гази моеъ ба 8 сомонӣ баробар шудааст. ин дар ҳолест, ки як ҳафта қабл арзиши бензини навъи АИ-92 ба ивази 10 сомонию 40 дирам, сӯзишвории дизелӣ 9 сомонию 50 дирам ва гази моеъ 7 сомонию 50 дирам фурӯхта мешуд. дар ҷумҳурии тоҷикистон, ки феълан даъвати тирамоҳи шаҳрвандон ба хидмати ҳарбӣ ҷараён дорад, аллакай 52% нақша иҷро гардидааст. хабар медиҳанд аз вазорати мудофиаи кишвар. ба иттилои ин ниҳод дар давоми 20 рӯзи ҷараёни ин маърака иҷрои барнома дар ҷумҳурӣ 52%-ро ташкил медиҳад. сухангӯи ниҳоди мазкур Фаридун Маҳмадализода қайд намуд, ки аз миёни вилоятҳо нақша танҳо дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 100% иҷро шуда, ноҳияҳои Дарвоз, Фанҷ, Рӯшон, Роштқалъа, Шуғнон, Ишқошим, мурғобу шаҳри Хорух дар давоми 10 рӯз барномаи даъват ба сарбозиро такмил карданд. манба меафзояд, дар вилояти Суғд 42% дастури даъват ба хидмати низомӣ иҷро гардидааст. зимнан аз 25 шаҳру навоҳии вилояти Хатлон то ин дам ноҳияҳои Шамсиддин Шоҳин ва Носири Хусрав нақшаро пурра иҷро намуда, дар умум вилояти мазкур давоми 20 рӯз 40% барномаро иҷро кардааст. душанбе аз 79% иҷро шудани ин дастур гузориш дода, гуфта мешавад феълан танҳо ноҳияи Исмоили Сомонӣ мезони иҷрои онро ба 100% расонидааст. ориф хоҷазода, раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии Тоҷикистон бо судури 3 фармон раисони идораи замини шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғдро таъин кардааст. дар пайи ин таъиноти кадрӣ байни раисони идораи замини шаҳру навоҳии Конибодом Ҷаббор Расулов ва кумитаи идораи замин дар вилояти Суғд ҷойивазкунӣ сурат гирифт. бинобар иттилои манобеи Спутник Тоҷикистон бо фармони раиси кумита Нуриддин Абдуллозода аз вазифаи муовини раиси идораи замини вилояти Суғд барканор шуда, бо фармони дигари Хоҷазода ӯ раиси идораи замин дар ноҳияи Ҷаббор Расулов таъин шудааст. ба ҷои Абдуллозода ҳоло Ҳасан Раҳмонӣ муовини раиси кумитаи идораи замини вилояти Суғд таъин шудааст. ба ҷои Раҳмонӣ Дилмурод Хайруллозода раиси идораи замини шаҳри Конибодом таъин шудааст. Хайруллозода қаблан мин ҳайси раис дар идораҳои замини ноҳияҳои Ашт Бобоҷон Ғафуров ва инчунин дар идораи замини вилояти Суғд кор кардааст.
дар сайти эълонҳои кор дар метрои шаҳри Москав метавон ҷойҳои холи хазинадор бо донистани забони ӯзбекӣ ё тоҷикиро пайдо кард. аз ҷиҳати ҷуғрофӣ ҷойи холӣ дар истгоҳи Лисапаркова ҷойгир аст ки аз он ҷо автобусҳо ба маркази муҳоҷират воқеъ дар Сахарова мераванд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ эълони чунин ҷойҳои холии кориро сард ва ҳатто бо хашм қабул карданд. аммо тавре ки раиси комиссияи ҳамоҳангсозии муносибатҳои байни миллатҳо ва динҳои палатаи ҷамъиятии Федератсияи Русия Владимир Зорин дар мусоҳиба бо хабарнигори Спутник қайд кард, ин як қадами мантиқӣ аз ҷониби метро аст. он мушкилоти эҳтимолии забонро ки барои хориҷиёне ки ба маркази муҳоҷират мераванд осон мекунад, афзуд коршинос. Зорин пайдо кардани корманде ки бо забонҳои ӯзбекӣ ва ё тоҷикӣ ҳарф занад ё тарҷумонро киро кунад ки ҳангоми муоширати муҳоҷирон дар Русия ба хазинадорон бо мусофирони хориҷӣ кӯмак кунад, иқдоми муносиб хонд. ба гуфтаи Владимир Зорин, коргароне ки дониши забонҳои гуногун доранд ба бозори меҳнат таҳдид намекунанд. Зорин инчунин гуфт ки дар маркази сайёҳии Москав низ тибқи ҳамон принсип шояд мутахассиси донандаи забони чинӣ низ лозим шавад. дар Британия навъи нави коронавирус бо суръат паҳн мешавад, менависад рӯзномаи Financial Times бо истинод ба як олими институти Wellcome Sanger дар Кембриҷ Ҷеффри Барретт ва мудири институти генетикаи донишгоҳи Лондон Франсуа Бало. ин навъи нав AU.4.2 буда дар муқоиса бо штамми Делта хавфноктар арзёбӣ мешавад. манбаъ меафзояд, навъи нави COVID-19 бори аввал дар Британияи Кабир дар моҳи июли соли равон пайдо шуда буд. мувофиқи тадқиқоти олимон, AU.4.2 нисбат ба навъҳои қаблӣ бештар сирояткунанда аст. илова бар ин, он дар қиёс ба Делта 10-15% бештар доман мезанад. қайд карда мешавад ки имрӯз дар даҳумин мавриди сирояти коронавирус дар Британияи Кабир ба штамми AU.4.2 тааллуқ дорад. коршиносон бовар доранд ки штамми нави коронавирус бинобар риоя нашудани режими ниқоб ва фосилаи иҷтимоӣ пайдо шудааст. сомеони азиз, бо умеди таънисиятиву хонаводаи ҳар яки шумо дар ҳамин ҷо ба шумо худоҳафизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.